Дӯстони азиз, салому алейкум. Қати шумо Умедҷон ва ай магазини Реалфон бо шумо дар алоқа ҳастем. Чӣ қадар ки медонед, имрӯза видеои мо ай обложкаша аллакай шумо дидем, дар бораи мошинкаҳо мешавад. Яъне ки мошинкаҳо дар асл кадом намуд мошинкаҳо мешавад ва нархҳошон чанд сомониянд, ҳамаша дар давоми видео гаптон мезанам. Пешаи видеоро тамошо кардан дар видео лайк монед, дар канал обуна шуда монед. Дальше мерем. Нигоҳ кунед, бародари азиз, се намуд дар асл мошинка мешавад. Мошинкаҳо мешаванд, бародари азиз, триммер мешаванд. Триммер яъне ки барои кантовка. Мошинка мешавад универсальный, яъне ки универсальный мошинка ҳам барои ришгирӣ, ҳам барои кантовка ва ҳам барои мӯи сара паст кардан. Ва мешавад мошинка, мошинкаи профессиональный, яъне ки профессиональный только барои мӯи сар паст кардан. Барои чӣ, яъне ки фарқҳои ино дар чианд ва барои чӣ ҳар се намуд мошинкаҳо ҳастанд? Барои оне ки мошинкаҳо ҳар якташ функсияи хича дорад. Мисол, агар ки ба мошинкаи кантовка шумо мӯи сар бигирен, мешавад гирифта, намешавад, не, мешавад, фақат дандони тезтар уже аллакай чӣ мешавад, вайрон мешавад. Мошинка тезтар ай кор монданаш эҳтимолияташ зиёдтар мешавад. Ва ба ҳамин ҳисоб ҳар як чизи худаш ба худаш масъала чӣ дорад, вазифаи хича дорад. Мисол, агар ки мо обычный карда бигирем, агар ки Матизда ё ки Тикода бора задан гирем, бора задан гирем, мошин тезтар ай кор мемонад. Ба ҳамин хотир бо мошин гурдзоя буромадага ё ки дига хелаш. Хоб, нигоҳ кунем, мошинкаҳои триммер дар асл сар мешаванд нархҳошон ай 1250, ай 1100 рубл, ай 1000 рубл даже мешидаги мошинка будааст, ки нигоҳ кунед, хел мошинкаҳо ҳастанд 1000 рубл, майда, компактный, насадкаҳошам майда майда, дандонча дорад ва ҷои зарурнакш бошад Type C. Ҳамин ҳол мошинкаҳо инҷа бошад, полный схемаш дар рӯш метавад, дизайнашам бениҳоят дизайни хуб, дандонаш бениҳоят дандонакҳои майда қатӣ, и дар комплекташ равған, кабел, ҳамизора ҳамаш ҳастад, қатӣ насадкаҳош. Ин мошинкаҳое ки шумо дар пеш дидед, ҳамаи ҳамино ҳозир як ба як нишонтон метиҳад. Мошинкаҳои триммер, яъне ки профессиональный триммер барои кантовка. Нигоҳ кунед, нархҳошон нарисонага, фирмаи King, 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 нархҳошон нарисонага. Кадоме ки шуморо маъқул мешавад, ҳозир ҳаминҷаро просто скриншот кунед, дар рақамҳои экрандаги муроҷиат карданатон мумкин ай. Ҳамин рақам дар WhatsApp ҷа мепартонед, доставка ба ҳама шаҳрҳоро равон мекунед, ҳам Тоҷикистон ва ҳам Россия. Ай ҳам ай 1000 рубла мошинка сар кардаги то 2200 рубла триммер ҳастад. Даже ман худам ай ҳамин чиз истифода мебарам. Ай зарядаш рез честно, ҳаминро ман дар як ҳафта, дар як моҳ даже як бор заряд монам, барои ки як заряд мондани и хеле мебаратонда. Примерно, мисол, ай ҳама майдаи майда ин мири зарядаш 3 соат, 4 соат мебарад. Дар як рӯз агар ки шумо дар як ҳафта минимум ним соат истифодаш баред, ин маъное дорад, ки қариб як моҳ зиёд ҳамин чиз мошинка шумо дар хизмат мекунад ба як зарядаш. Ну, боз зависит аз истифода бурдани шумо. Мисол, батарейкаш 250, 300 мАч, миллиампер час. Агар ки дар як истифода бурдан то, мисол, як бигем ки 15 минут як ё 10 минут истифода баред ҳамин мошинкара, қариб ки як моҳ шумо заряди ҳамин мошинкаҳо мебарад. Аки представить ки батарейкаи и 450, 500 мАч. Аки нигоҳ кунед, ки чанд қа мебарад, даже 1000 мАч аст. 5 ватта 1000 мАч десен, 1000 мАч батарейка дорад. И заряд е бошад даже 2 моҳ мебарад. Ман кай последний заряд мондагим ба ёдум нестам, честно. И дар бора буд маълумот дар бораи мошинкаҳои триммер. Хоб, ба як хеле мегӯем, ки мисол чӣ ба дар ини мисол ни дракон дар шумо қимат, ҳа? Примерно мошинкатон десен, ки мошинкаи дракон монанд қимат 1900, и оригиналша, бародар азиз, ай фирмаи Кронер ва ҳамина бо люксаш ҳаста, арзонтар вариантш ҳаста, ини бошад 700 рубл. Ини хеле мошинка нигоҳ кунед, ини 700 рубл ай, ини бошад нархи ин бошад, бародарои азиз, 1900 рубл. А так рӯи дизайнаш агар аҳамият бития хела, лекин качествои ин нисбат ба ин фарқ мекунад. Даже грамм ина хитон як бор качествош аҳамият битен, ина хитон як бор аҳамият битен, чӣ качествош фарқ мекунад, ина. Дидеси? И просто металл нест, даже обычный тинка қай сохтаган, чӣ қай сохтаган, и реально оҳани вазбина. Тарозу дар иҷа надорем, ки что ки ман шумо нишон метавонам. Даже ина звукшам метавонед ки бинен, чӣ қай фарқ мекунад. Заряд шуд, тамом шуда. Мошинка индикатор дорад, зарядаш 4 соат, 5 соат свободно мебарад. Нархи бошад 1900 рубл. Ва ин бошад мошинкаи 700 рубл, зарядаш тамом шуда будааст, хай зарядаш мемонед, баъд мегирен, истифодаш мебаред. Касе ҳаст мегӯяд, ки ман дамо 700 рублашам бас, сай касе ҳаст мегӯяд, ки не, ман 700 рубла не, ман оригиналаш рафт. Ина марҳамат, оригиналаша метавонед ки магазини Реалфон омода харидорӣ кунед. Хоб, ҳастам гуфтем, чӣ хеле ки ҳаст мошинка, мошинкаҳои триммер дорем, баъд мошинкаҳо ҳастанд, мошинкаҳои ки мисол барои витрина баровардагӣ, ин қисмати ақибда чӣ хеле ин қадар дига бо мошинкаҳо ҳастанд, чанд намуд вариант чӣ хати. Бемалол омада любой ча выбор карда гирифта рафтан то мумкин ай. WhatsApp да менависен, рақаме ки дар экран десен, WhatsApp да менависен, суратшам боша шумо да равон мекунанд, доставка ба ҳама шаҳрҳо ҳастанд, ҳам Тоҷикистон ва ҳам Россия. Россия кадом шаҳр бошем, фарқ надорад, ба почта Россия равонтон мекунем. Нархи доставкаш Почта Россия, хато накунам, 300 рубл ҳамиқа мешавад. Мегирем, равон мекунем ба ҳама шаҳрҳо. Ва ин намуд боша мошинка, мошинкаи универсальный. Мошинкаи универсальный мошинкае ҳаст, ки ҳам барои мӯи сар, ҳам барои риш гирифтан бениҳоят нағз. Ва нигоҳ кунед, иҷа боша, мисол, гирон мешавад, ҳам дандонош майде бадам нест, калонам нест. Ин насадка мемонед, иҷа бемалол метавонед, ки ба коротона буд кунед. Яъне ки одамое ҳастанд, ки мегӯянд, ки ман чизи мошинкаи универсальный дар кор. Ина универсальный ҳам барои кантовкаотон, ҳам барои мӯи сар гирифтантон, яъне ки семейный положение свободно истифода бурдан мумкин. Ҳам худат кантовка мегирӣ, ҳам мӯи сари ҷиянора пас мекунӣ. Заряди мошинка бошад чандай? 220, 400 мАчай. Ва заряди мошинка бошад 3 соат то 4 соата свободно мебарад. Чанд намуд варианта дорем: як намуд, ду намуд, се намуд. Ина, мисол, бо ини хел мошинкаҳо дорем, ки насадкаҳошон регулировка мешавад. Ина, мисол, насадкаша мезанед дар иҷа, нигоҳ кунед, насадкаҳошон регулировка мешавад, пеш меравад, қафо меравад, скоростш иваз мешавад. Ҳамира бемалол скоростшо иваз карда истифода бурда метавонед. Ва инам бошад, заряднакаш хеле дар комплектш мебурояд. Заряд инам бошад 3 соат, 4 соат свободно мебарад. Ина, свободно 3 соат нависондагиай, истифодабариш бошад 3 соат. Ва мошинкаи универсальный нархошон бошад аз 1500 рубл сар мешавад. Ин мошинка, ки ман бисёр тавсиятон метиҳам, ана ҳамин мошинка, барое ки ман худам бисёр истифода бурдагим ва бисёри клиентҳо ҳамин мошинка тавсия додагим. Универсальный боз дигар вариантҳо, но именно ма ҳамира бисёр тавсия метиҳам. Ҳамин ава касе ки барои қиматтараш, ина мошинка қиматтараш 12,95. Ҳамин мошинка чӣ хубӣ дорад? Дута батарейка дорад, насадкош регулировка мешавад и пеш қафо мешавад. Бениҳоят мошинкаи нағза. Батарейкаша иваз карда заряд мондан то мумкин. Мисол, ин мошинка агар 3 соат зарядаш бара, ва мошинка 6 соат мешавад ба дута батарейка. Баъди вай боша мошинка, мошинкаҳои универсальный ҳастанд. Ҳаракат кардагим, ки универсальниҳо ҳамаша буроварда шумо нишон бидиҳем. Ҳамаш металлический, вазбин, вазбинакам. Барои одамое ки сартарошанд, барои ҳамуно тавсия дода мешавад. Ай фирмаи Кинг ҳаст, ай фирмаи Кронер, ай фирмаи VGR. Ини хеле нигоҳ кунед, ҳам Кинг дорем, VGR дорем ва Кронер дорем, ҳамаи фирмаҳо ҳастанд. Мошинкаҳо оригинал ва нарх навошон чӣ қадр дестен, доступный барои ҳама. Ай 1700 рубл сар мешавад то 2500, то 3000 рубла мошинкаҳо ҳастанд. Барои заказ кардани мошинкаҳо рақамҳои экранбудагида муроҷиат мекунед. Ҳамин рақамҳо ватсап бош, дар оператори шумо дар оперативный ҷавоб мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳоро ҳаст, ҳам Тоҷикистон ва ҳам Россия. Агар магазини мо омада худтон харидорӣ кардан хоҳед, магазини мо бошад шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр «Зелёный». Магазин ҳамарӯза аз соати 10-и саҳар то соати 10-и бегара кор мекунад. Боз дар охири видео чӣ хел магазин омадан нишонтон медиҳам, бемалол ҳама хел омада дуромадан мегиред. Ва албатта, ногуфта намонад, ки дар магазини мо авиакассаи Реал Авиа фаъолият мекунад. Реал Авиа бошад, шумо да билетҳоро барои граница гузаштантон, аз граница омадантон, ҳама тарафа билетон ҷобаҷо карда метиҳад. Агар ки аз Тоҷикистон ба Россия омадан хоҳед, бемалол рақамҳои экранбудагии авиакассада муроҷиат мекунед: 925 371 03 88. Авиакассия бошад, ҳамин рақамҳо қади ватсап дорад, бемалол муроҷиат мекунед, билета ба нархи доступный барои шумо нависта метиҳад, албатта гарантияш қади. Ва любой сан фарқ надорад, авиакассада муроҷиат кунед, ба нархҳои дастрас ҳамаш ҳаст. Бо худаш даки нарисонда, шумо телеграм каналша рӯй мекунед, ки дар оҷа ҳар рӯза нархҳои билетҳоро парохта мемонад. Худтон эҳтиёт кунед. Бо шумо буд Умедҷон ва магазини Реалфон. Бародаро, ҳамин мо мепурсанд: «Умедҷон, магазини худо дар куҷо қарор дорад?» Ва ҳозир ман мода чӣ гуфтаниём? Нигоҳ кунед, бародари азиз, ҳар як нафаре, ки дар шаҳри Москва курьер официальный агар кор карда бошад, ҳамин адреса точно медонад: офиси Яндекс. Ини офиси Яндекс, метро Бутырский. Вақте метро Бутырский ним якум выходиш мебурой, метавонад шумо да офиси Яндекс ё я намуди дигар фаҳмонда мумкин, ки телебашняе, ки дар Москва ҳаст, дар парк ВДНХ, инҷа маълум аст офиси Яндекс. Ва камтар ҳамин офиси Яндекс бо ён тарак рафтен, унумҷак, унум точка мешавад торговый центр «Зелёный». Ҳозир ҳамҷа нишонатон метиҳам. Вақте ки ҳамҷа мебиёд, ин тарафаш дар выходи севу чори метрои Бутырская ва ӯ тараф бошад выходи ягу ди метрои Бутырская. Ва ҳамин бошад торговый центр «Зелёный». Роста ки дохили ҳамин выход хати дохили торговый центр мешавед, аллакай дохили торговый центр «Зелёный» мешавед, магазини Реалфон бошад шуморо пешвоз мегирад. Ва ин хел дохили магазини Реалфон мешавед, ин выход хати, ва мебинед, ки дар магазини Реалфон киҳо ҳаст ва чиҳо ҳаст. Ассалому алайкум. Ин оператори мо, одамое ки, мисол, шумо занг мезанед, рақамҳои экранбудагида ҳамин бача мебардорад.